Тамоми расонаҳои дунё имрӯз аз як хабар мегӯянд. Бесаводтарин дипломати замон, бесаводтарин дипломат дар асри мо, ин президенти кунунии Фаронса ба бузургтарин хато роҳ дод. Ҷанг бо тамоми мусалмонҳои дунё эълон кард. Чунки мусалмони оддӣ ҳам бар зидди ҳама гуна карикатураҳо аст. Чунки мусалмони қаторӣ аз падару модар фарзандаш зиёдтар Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалламро дӯст медорад. Як сухани оддию ҳаррӯзаи арабҳову дигар мусалмонон чунин аст: падару модарам фидои хоки поят, эй Паёмбар. Бубинед, як хатои раҳбари як кишвар тамоми дунёро ба ҷанг мекашад. Имрӯз чандин сафоратхонаҳои Фаронса дар дигар кишварҳо ба оташ ғӯтид. Бубинед, ин афсона не, ин факт аст. Агар имрӯз давлатҳои оқил ба чунин нобакориҳои Макрон хотима набахшанд, пас вой бар ҳоли тамоми дунё мешавад. Аз 7,5 миллиард аҳолии замин қариб 2 миллиард мусалмонҳо аст. Ҳар як мусалмон бар зидди ин кирдори бади Макрон аст. Бубинед, Аллоҳ Таоло чӣ мегӯяд? Сураи Ҳиҷр, ояти 95. Ба ҳар чӣ амр шудаӣ даъват ба сӯи ҳақ, сареҳу баланд бигӯ ва аз мушрикон рӯйгардон бош. Ва аҳамият надеҳ, ки чӣ мегӯянд ва чӣ мекунанд. Мо макру азият ва озори масхаракунандагонро аз ту боз медорем. Онон, яъне масхаракунандагон, ки бо Аллоҳ маъбуди дигар қоил мешаванд ва бутонро бо Худо мепарастанд, пас ба зудӣ он гоҳ ки азоби дардноки дӯзах онҳоро фаро мегирад, натиҷаи ширкашон хоҳанд донист. Бубинед, Аллоҳ ваъда медиҳад ва ваъдаи Аллоҳ амалист ва ба зудӣ натиҷаи нобакориҳо ҳам дар дунё ва ҳам дар охират азоб хоҳад буд.